Навираҳои хушрӯаки ма, агар ба шумо билетҳои Исмалиёт дар кор бошад, марҳамат ба ватсаби авиакассаи Шаҳноза занг занед. Билетҳошон ҳам арзонаю ҳам боваринок. Манижа, ина худо духтари капа калон, ина нигаҳ кард. Мо дигар гудак нестем. Дар хона на чӯй, на авқотай, на ой тавратай. Ман кор омадам, монда шидам, гишнаем. Ман бояд як чи бихӯрам, Манижа. Ман қайти зиндагӣ намекунам. Як рӯз боша, ду рӯз боша, моҳҳо шид, ман қайти ҷанҷол дорам. Бас бидагиз. Ту арӯсаки ман тура бизанам айб нест, шарм нест. Ту худат ақл намекунӣ, дар шавҳарат як чой кунӣ. Ха, ки ховда мондам охи, и қавдамо шу намекунанд, и қавдамо зан намегиранд. Занг бизан, очат биёя. Ҳозир ман хати ота маслиҳат мекунем, корро дига хел мекунем. Охир он шанс дига намеша хел. Ота! Олуча гули гелос, писарам келин засос. Ана, ана ҷанг шудос. Ана, на, на. Ассалому алайкум, ота. Ҳа, биё, биё, чӣ гап? Охи, отаҷон, дод назан, тарсонде. Ҳа, чӣ шуд бо? Ота, ман дақиқаи келино зиндагӣ намекунам. Бигирен, маслиҳат кунен, модарша файрод ку, буфаҳмонем ша ки немхели, немхели. Як рӯз боша, ду рӯз боша, се моҳ шид, на чой кадай, на овқот кадай, на хонаро ҳалол меорем, на ҳурмат мекуна, на иззат мекуна. Даф ки хели зане, э? Ана, вақташта ман чӣ гуфтам? Вақташта ман чӣ гуфтам? Ҳама авлод намеша. Қати очат як шудена, ҳамина овардена мерақони мада. Ман вақташта гуфтам ко, ина ман кам-кам фолбинам ҳастам. Ман гуфта будам туда. Хай, отаҷон, бигирен ҳамин масъаларо ҳал кунӣ. Ҳоли ман келинтонро роӣ мекунам, биёя қай чақчақ ку, очаша занг зан, биёя фаҳмонӣ. Мугамбоҷон, асабонӣ нашав. Ман худам гап мезанам. Ман худам гап мезанам. Ҳамин ки чӣ нашуд, мефиристам хони очашай, оташай. Ина ман қати очи ҳамин, қати очи ҳамин 42 сол зиндагонӣ кардам. Ягон бор ҷанг кардам? Не. Хай куштам ахи. Салом алейкум, тағоҷон. Ва алейкум. Файрод кардем ма, тағо? О! Ин ҳамин мугам бораку. Ман меҳнати ҳаққу ҳалол қати ба воя расондам. Э? Тағоҷон. Ин чӣ гапае, худо? Хай, ман келинчаки навум, хай ховда мондам. Ин хонада дониста бошед, ягон кас хоб намекунад. На шаб, на рӯз. Фаҳмидед шумо? Вақте келин шумо омадед, ҳамина бояд шумо фаҳмед. Хай, медонам, тағоҷон, шумо аки нияти мара сир кардан доред. Дорам, дорам. Мегум, тағоҷон. Лабай. Ҳамин мугам бо ягон бор фикри шумо якадагие? Хай фарзандай фикр мекунад, намекунад, хай бояд бикуна вай. Як холаи бешу дорум. Чӣ доред? Чӣ доред? Як холаи бешу дорум. Холаи бешу дорӣ? Ҳо. Хоб, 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 хоб. Оле гӯш кунед, тағоҷон. Ҳа, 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 ҳа. Қаду қомат чана мегӯен. Бай, бай, Вай, бай, вай. ҳа, ҳа. Охи қаду қомат. Ҳа. Охи шумо бинен ку. Ҳа, Ваҳ, ҳа. ваҳ, ваҳ. Ҳамин мегум, тағоҷон, ман ҳамин хона Лабай, мераму. ҳа. Не ками шуморо мегум, аввал як сартона ду сар кунум бабра. Беҳтарин фикр кардӣ. А ин хона мерам нагӯ. Ту меисти хонада. О, ман мебинам, кани ки тура сур мекуна ин хона. Хонаву дар дора вай. Ба худо. Хонаву дар ша биген. Ҳа, Оҳ, ҳа, ҳа. мошини тай поча ша биген. Мошинам дора. Вай, Дубай мера мебиёд, тағоҷон, даст ба даст ҳар ду Дубай ба Дубай мегардем. Ба худо меган ку, ё оғозда метиҳад, ё охирда. Мада ба фикрам охирда метиҳад. Лекин ту апаи кор шав. Ҳамо холата кайда, кайда мебиёя ва холат? Ҳамин шумо ҳози гӯе, ҳози занг мезанам, Э, файрод ҳози. мекунам. Бира занг зан. Бира занг зан келинҷон. Ҳа, холата гап зан. Ҳамин шамол вори меояву. О, ай шамола тезтар биёя, бо хубай. Оле гӯш кунед, тағоҷон, О, мара. о, лабай, лабай, лабай. Як шумо ку? Ҳа, ҳа, ҳа. Ҳамин бачатона фаҳмоне. Э, ман ин лаънатиро ҳамин хеле фаҳмондан усу бестад, ай хона меронем. Ҳамин шумо, ман, холатон. Рафта апаи холат шаб. Холат вақт дорад, ҳозир мебиёя, ҳа? Э, ҳозир Ҳозир ман мебиёя. занг занам ку, вай Ҳа. шамол вори мебиёд, Тез кун, тағоҷон. тез кун, келинҷон, тез Ҳозир, кун. ҳозир, Э, тағоҷон. Мугамбо. Лабай, ота, ширишат кардем, чӣ гап мешавад? Гӯш кун. Ҳа, ҳа. Ин келин ҳамиқа келинчаки хубай. Духтари бисёр меҳнаткашай. Чӣ хубай, на чой мекунам? Дамта бигир. Ҳозир худаш ҳамун ҷомадон помадон та бигир, гум шава ин хона. Тез кун. Набинамад. Ота, омаям. Ота нагӯ, ман оти ту нестам. Бира. Келинҷон, О, тағоҷон. тез кун, тез кун, бира. Холата биги биё, то ту омаданам ман ин мугамборо дафш мекунам. Бира, бира келинҷон, бира, бира. Олуча гули хола. Олуча гули бодом. Ман келинаки додот. Эй, қандо тазан занак. Ҳамин ай саҳри барвақт ҳамин корқапиёт дига хел падходот дига хел ягон хизмат дорӣ ҳамин рӯз, ба фикрам? Ҳама корои хонара кардам. Э, ҳамин хонада чӣ кор буд ки ту кардӣ ҳозира? Ҳамин я пишак да хӯрок шудодӣ, ҳаминҷа да шланқати об пошидӣ. Дига чӣ кора ҳаминҷа? Ба ҳамё кор нестам, мардак? Э, худои занак, агар донистан хоҳӣ, ин хонада ба ғайр аз ту ҳама кор мекунад. Мегӯ, мардакҷон, салом бра. Калон бра. Майда майда гаштан гир. Калон чӣ кор мекунӣ ки рафта? Калон не, салом. Мошин мегирӣ? Бивайдӣ бигир, ам дохилашта месӯзӣ, худо хоҳад на аз мешкан. Салом ба чӣ ба мерӣ? Мегум салом брам, ма хушрӯ кунам. Мои сар майку, ранги шабнами сурайё кунам. Инами нохунакома айку, нохунакома. Ранги Зулайхо Маҳмадшоева кунам. Почома айку, почома. Педикюр кунам, мегу мардакҷон, ранги Манижа Давлатова. Баъд занак ами афта чи афта? Ранги ами ҳамсоямо мугам ба бестад ами афт. На қамара, ман наместум дигар. Амиди. Гӯш кун, ман ай хитам безорум, ай зиндагитам ами хонав да. Э, занак, сабр кун, ҳамаш хуб меша, занак. Э, занак ҷон, занак. Ҳамсоя, ҳамсоя. Ассалому алайкум. Ҳамсоя ҷон, назми шумо дуруст мешавад. Ҳе, зинда ва саломат бошед. Ҳамин кор омадам ки я валвиқ шид. Ба фикрам янга рафтам. Янга рафт, намебинӣ. Як сари қарбда. Хай зиқ наша, ҳамсоя ҷон, зиқ Камтар наша. Ҷанҷол шидем, рафт. Мегӯм ки ҳамсоя ҷон, мехоҳӣ ки янга бар бигарда? Хай, кӣ намехоҳад? Ҳозир я фокус нишон метум, янга бар мегарда. Бармегардад? Чанишидем боли фокус янга меоям. Э, чӣ хеле фокус ай мугамбо? Ҳамсоя ҷон, ман ҳамин шабу рӯз интернет тамошо мекунам, дар дуруи интернет дидам. Ҳамин як одама мисли шумо занаш рафт. Баъдам як тангара гирифт, гуфт: занакҷон, ман тура дӯст медорам, бо ту зиндагӣ кардан мехоҳам, то абад бо ту будан мехоҳам, илтимос, баргард, гуфт. Суф кард, се куркам хитоду сини хафу партоф. Ҳамин танга далангаз кард, яки занаш омад. Э, не, бо ду чашм дидӣ? Ҳамсоя ҷон, мара чӣ зур омада дурӯғ мегӯм, баъда чашмом дидам. Э, как раз мугамбо, дар кисам як танги охиронмо дорум. Ҳан орзумо бугум. Сидқи дил орзу ки барбод нарава. Баланд бугум. Бугум. Занакҷон, ман туро дӯст медорум. Тез биё, мара зиқ накун. Эй, омад. А? Пушаймон шидӣ? Анам хеле дивида дивида карда меоӣ. Ман ай хитам безорум, ай нами хонаву дартам. Ман ами тангара мегирам, раҳпулӣ мекунам, мерам. Дилшод, мегӯм чӣ ба ман тура пешай туй медидим, изо мекашидам, ҳозир изону мекашам. Ман некем набаро. Ман пешай туй изону мекашидам, ҳозир изо мекашам, қатид ягон ҷо бурам. Шӯхӣ кардасам, бо хафа нашӣ. О, куҷо шидӣ? Отат гуфтӣ ки ҳозир меоям, меоя. Кани отат охи дер шидеса. Ман мерам, ман бизнес дорам, корвон чор дома хам мешам. Э, қандотон, домод чӣ хел? Ассалому алайкум. Нағзе тағои, созед. Духтарҷон чӣ хел? Бишинен, бишинен, бишинен. Раҳмат. Э, қандотона бизанед. Зинда бошед. Чӯқар домод. Хиёл кардам сӯзан ки сӯзан набудай, раҳмат. Бахшиш. Хай, зиндагии хуб куне, ҷанги ҷанҷол накуне, якдигар фаҳмӣ куне. Раҳмат тағои, зиндагӣ нағзай, духтартон бисёр духтари ба тарбияи духтари нағзай, ҳазор раҳмат барои духтари калон кардагитон. Раҳмат. Саломат бошед. Саломат. Аҳсан, аҳсан. Домод бисёр буд, домоди баахлоқ. Саломат бошед. Қанд бизанад, қанд бизанад. Марҳамат, бишинед. Хоб, ягон камбудӣ нест, ягон мушкиле нест дар зиндагӣ? Камбудӣ раҳмат тағоиҷон, дина орд набуд, шакар, руған набуд, ман гирифтам, овардам, ҳама ягон камбудӣ нест. Раҳмат тағоиҷон. Саломат бошед. Қандатонам бизанед. Домод бисёр бачаи хуб. Раҳмат тағоиҷон. Саломат бошед. Хоб, ала Манижаҷон, ягон гуфтаниё боша? Не, рости гап, ки гуфтаниам надорам. Мо шуморо чанд қашин нигоҳ дорем, гуфтем биёй бинем, мо хона мерем, гуфтем, барои ҳамин омадем. Зинда бошед, зинда бошед. Ҳа? Тағоиҷон, бо иҷозати шумо мара гуфтеса ки бери бирам, я бери мерам, миём. Бахшиш тағоиҷон, я тинҷи, я бери мерам, миём. Раҳмат, узр. Хоб, хоб. Духтарҷон, ба ту нагуфтӣ, домода дига нафаҳмидем чӣ кора, чӣ кор мекунад. Отаҷон, шум тиллофурӯша. Ана ҷураҷон, дар ҷои рӯғанӣ задӣ. Ҳурмат ки, эҳтиром ки, як чи ҷамъ ку, панҷ-шаш хона бихар. Пагар гудакдор меша, гудакода хона бихар. Хисри хиштованта хишто ҳурмати иззат ки, аз ҷои рӯғанӣ даст накунӣ бобачам, фаҳмидӣ? Ассалому алайкум. Нахезе, нахезе, ноҳурматӣ меша. Рости гап, ҳоҷатхона маҳкам дай, хонаи ҳамсоя рафтаем, бахшиш. Ду сета дорем. Хуш омадед, тағо, як бори дигар мо дар хонаи шумо. Саломат бошед. Хай шавҳар ина телефон дай, ноҳурматиш накунӣ. Зинда саломат бошед. Ака домоҷон, я дандон лутидеси, ака амро тилло мекунем да ака. Дандон ту отата чӣ хел ту тиллофурӯш гуфтӣ, ман тиллофурӯш. Раҳмат. Не ота, шӯи ман магазини тилло надора. Унаму тиллое ки дар тӯи хариди ку, чала, гӯшпор, сепчка, браслет, ҳамаи ҳамура ку якта ба якта бурд фурӯ. Е бача, е ма тра дырын-дырыни боғ кофта гаштам, охи дар гиҷо мегари? Салом алейкум, сози тинҷи. Саломатӣ ху. Е ака, ин корои гуфтагӣ та ҳама чапа шид. Охи ту гуфтӣ ки хеле меша, у хеле меша, о гуфтӣ ки ова гирифтӣ, доди ака, ки чӣ коре кардӣ, вай испанд писпанда гуфтӣ, гуфтӣ ки зана дига ҷанг ҷанҷол намекунад қати зани дуюм. Охи хиштоманам бо ба ҷои вай хиштоман омад, лагат карда, дарвоза дур омад, хона да ҷанг ҷанҷол намедонам, коро чапа нашид, чӣ хеле шид ака? Ай бихудат, иҷа биши, иҷа биши. Ман тура гуфтам, медод дар ҳамра биги бар худ вақте ки рафтӣ, ҳамин як рӯзи аввал дестиви када буд. О кард ака, бо ма туда сум додум ака, гуфтӣ. Фаҳмидум, дар ин бай хиштомани тура як кас гирифт пеши мо овард, ӯ 155 сум зиёдтӣ дод, фаҳмидӣ? Ман гирифтам кори туро сумондум, кори ӯро пеш дила кардам. Ҳамин хеле ака, дига чи зиндагӣ ма ҳамин касе пули калон дод, кори ҳамун буд мешавад. Ин 300 сум айвай зиёд, фаҳмидӣ? Ин рафт гузашта ака. Гӯш кун. Хушрӯ ака, фаҳмидӣ, ҳам хиштоман дига ҳам территория то нахира, барои ки ака тамом бовар ки ба ин задана не номи ҳамун хиштоман ма гум кардам ака. Ҳамин карат биё, яку пешпои мехам, поҷаш мешканам. Тамом ака, гузашт ҳама туғриши. Ака дар ҳамин территория ҳамин боғ диохи, если чу ягон шид бо пеш фаҳмида, хеле хеле ака ани хохи номери картара гум накунӣ, чиш парф. Хоб, майли, майли, хоб, хоб, хай. Гуфтам ку занак, ҳамин пул мул дар дари шифонер мондагиай. Бара дили чизе мекаши бигӣ, кирти 4000 мегирӣ, 5000 мегирӣ, туфли мегирӣ, чала мегирӣ, тилло мегирӣ, бара гӯшпор мегирӣ, бигӣ охир ман тара айра ёфтам. Майли мардакҷон, насиб кардагӣ боша, саҳар хоҳар ма занг мезану мерам мехарам. О, бира. Мерам. Мардак, унуму фолбинай ку. Биё як бор бирем кани химона бибинем ку чӣ мега. Э не занак, беақл, охир худам пеш фолбин бурва. Ман фолбин полбин бовар надорам. Э мардак, ҳамиқа одамо пешаш меоянд ки оли як бор биё бирем да як бор. Э не не занак, биё илтимос, биё ҳамин ғам нате дар пеш фолбин. Ман бовар надорам. Оли як бор рафтем охи, як бор биё бирем охи, бибинем ку ҳам зиндагимона бибинем чӣ мешава. Ку як бор биё бирем охи. Э занак, э занак. Занаҷон, ман гуфтум, ман бовар надорам. Не ки месанҷем ша. Майла, чизе ки ман мегӯм хавки ту. Ассалому алайкум, аки фолбин. Алайкум салом, алайкум салом. Нағз созем? Раҳмат, ташаккур. Ҳозир ҳамин момо гуфти савд ки як мард як зан меояд. Ман як савол дорам шумода. 10 савол. Не ки ростшо бугӯ, мардак вори гавзан. Ҳамин мо чанд фарзанд дорем? Шумо, шумо соҳиби 2 фарзандед. Гуфтум занакҷон, дурӯғ мега. Мо 3 фарзанд дорем. Ман медонам 3 фарзанд доред, лекин як шахидат нест. Биё накаҷон, ина мошин. Ин ота, ҳамин мошина ман дидим, маъқул кардам, як бор тамошо кунем, мехарем. Ҳамин мошина? Соҳибаш ки ҳамин мошина? Ман акаҷон. Марҳамат, чӣ хеле маъқулае бинед, тамошо кунед. Мебинем, мебинем, мебинем. Таҷон, илтимос ҳамина бихари, гандам ада маъқул, ҷибрӣ дорад. Ин мошин так дорад, так. Ҳам так дорад, ҳам боло дорад. Инҷа бояд ямада мебинем. Ямада мебинем. Ин хеле бошад, гӯш кун, бача. Мошина харидана бояд одам тавонад, фаҳмидӣ? Биқаб. Ана инҷа мон, ана инҷа мон, биқаб. Нағз биқаб. Мара инҷа, болош дагир. Соз биқаб. Аҳа, ин паҳлу дагир чи? Бес, марайҷа. Ин хеле бес. Қафоша, ота қафоша. О, ҳама ҷоша мебинем бача. Че мекунем? Кани усу бақаб. Соз бақаб Мугамбоҷон, соз бақаб. Ина, отаҷон ина. Акаҷон, ман шуморо нафаҳмидум. Ау тараф метир мекунед, ай тараф, ай боло, ай та, ай абра. Ҳамин шумо мошини мара нимша гирифтинед ё ҳамаша? Мирам мегум Саҷон хак бахшиш зуд ҳар скула гуфтагита наёфтум. Ина ой хес федак бизанем. Имшаб туро дар байни боғ бинам ман, ман, ман. Хаб. Манижа кие? И кие? Ягон танга панга мега кие? И Дилшод. Ма Дилшод. Дилшод? Давар ё шукма чӣ меку? Ошиқи ту? Намедонам даи шави и ҷин буд, пари буд, дев буд. Ба фикрам ки дев буд. Худо гира ту Манижа ба и короте. Давши хитам ёдам ёфтаги те. Мезанамат мембри. Ма тра чанд бор гуфтам ма туда ошиқ ме. Пагай ҷавоб мехӯрем. Хез. Дилшод. Ай сибё биши Дилшод. Барои ту фақат рост мест. Ман охрана этием, фаҳмидӣ мана. Ҳамин гап байни ҳар мо ҳамун динанги дев кӣ буд? Э, ӯ динанги дев, ӯ бачаи қишлоқ монад. Ӯ кай ки маст мешава, кунам тари мара меҳрубонӣ мекунад. Саҳар мешава, ку ҳушёр мешава, мепурсимша, мегӯм ту мара меҳрубонӣ кардӣ, мегарда мега бра дафша, ман тура намешиносум. Значит, ҳама ҳама мастиш тура меҳрубонӣ мекунад. Шутка, шӯхӣ кардам. Нороз чанд буд? Занг зан Сарҷон гум биё ман стачида гарми ждать дорам. Я тебя love you. Натарс, натарс, ман ҳамиҷа дорам. Ту бесозӣ, натарс. Чӣ метарсӣ? Ту бес ҳамиҷа фақат. Ҳамон омадеста. Ту натарс, бес. Охи натарс, меги ту куҷо гурехтестӣ? Ман просто туро защита дорам. Буқати Дилшодам. Э, бе ҷо да бе чи чи хиёло додам. Мо метарсам ҷо да бес так. Бе зане бача ҷо да бес так. Ман худо мерам, фаҳмидӣ мара? Ту одаморо чи ягон тарсончак хиёл кардӣ бес так. Бо Дилшодам хез дафъа тезанҷа. Ҳозир мекӯям брам ки ӯ точкаи мада бо ҳамо хеҷот. Чия? Ака, бахшиш, ман тура хиёли Дилшод кардам. Ман як рӯз як рӯз Дилшодам мехапам, фаҳмидӣ? Ҳамин шабакаи Саъдӣ занг задӣ, овозот хушрӯ наёмад. Некси пекси чизе гуфтеста будӣ. Дилшодҷон, гӯш кун, Мугаммоҷон, гӯш кун. Я бачаак айёвон некси харидай. 6000 сомон да. Муборак шава. О, раҳмат. Ба рафтиан ҳамин ҷои камераое ку ҷои штраф. Ҳамин ҷо дидиан ки 7200 сомон шидай. Во! Штрафаш. Штрафаш 7200 сомон шидай. О, 7200? Мошина гирифтиану ҷои 200 сомон додиан. Имедои рагичи. Рӯз ҳамин сахт гузаштум ки гаи ман кард. Сурх светофор гузаштум, гаи ман кард. Сурх гузаштӣ? О, сурх гузаштум ки гаи ман кард. Бес, ҷа бес. Ман гуфтам, ака хайхмон мешиносанд, яке ҷавоб медиҳад. Ака гуфтам, роҳбар камтар дер кардем, бахшиш. Гуфта ки чи не, ҷа уҷато, уҷаторо биро, ҷа чи ту одама ахи светофорро сурх гузашти, светофорро надидӣ? Гуфт. Саросима шудум, гуфтам, не, ман светофор дидам, шуморо надидам. Ҳайрон шудам. Ин ки нестай? Манижа, Манижа. Ҳозир пеши хумон меяд. Нанайни нанайни найни най найнани навни нани динда диндо ринда диндо ранда диндо ринра дин. Ва! Дид бачо омад. Омад, бачо омад. Мугамбо Саъдӣ Дилшод. Ман мехоҳам кати намиёку саҳна бозӣ кунам. Ассалом. Шуморо чизе гуфтестай? Не, акай Мугамбо ман шуморо гуфтестам. Алейкум ба салом мегам. Мугамбо гуфтестай, хита мега. Акай Саъдӣ шуморо гуфтестам. Ассалом, ассалом, ассалом. Хита мега. Акай Дилшод шуморо гуфтестам. Ассалом. Ваҳ, ман чӣ хел орзу доштам шуморо як бор ай пеш бибинам. Медонед чӣ? Ман мехоҳам кати шумо саҳна бозӣ кунам, популярный шавам ранги шумо. Тамоми дунё дар ҳами Инстаграм, дар ҳами шабакаҳои иҷтимоӣ фақат ай бораи ман гап зананд. Мара катитон дар саҳнотон мегирен? Ака хоҳарҷон, бахшиш, тамоми маҳалла дар борат гап мезана, бас нестай ки бо дар интернет гап зананд. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Гӯш ку, ин маърака ба ин бега маърака дорем. Ина ту чи сеп гумон кара хӯрдаисти? Ина пӯст мекунанд ина. Э мури, ҳама ранги очати ба худо. Гӯш ку бача, гӯш ку, нигаҳ кун. Ҳама фарзандо духтар, ина як худат писарӣ. Ҳозир назака гӯш кун, ту ёрдамчи маӣ. Бега мо маърака дорем. Мебуро ҳозир ҳамсояҳоро ҳамаро бегада хабар мекунӣ. Нигаҳ кун, ин ҳами ҳамсоя Саъдира нагӯӣ, фаҳмидӣ? Мада маъқул нестай, фаҳмидӣ? Саъди тида маъқул нест? Гап назан вара, мондагиҳо ҳамара гап зан, фаҳмидӣ? Ҳамара ҳамара нонхӯрӣ файрод мекунам, Саъдира нагӯ. Хони Саъдида надро, фаҳмидӣ? Э бачи ота, бира аз ҳамун сари маҳалла сар карда ҳамара хабар кун. Раҳмат. Гум нашавӣ бо вай дафа барин. Тез биё. Бега соати 6 ҳатман биёед. Майли, нонхӯрӣ, нонхӯрӣ. Як кас, ду кас, 25 каса гуфтам, 16 кас дига поён бугум. Ине ки шаҳр кӯчида рафта, ин неста. Ассалому алайкум, ҳамсояҷон, сози тинч. Муборак шумо, мошино инав. Мошина нав гирифтам, чӣ хелай? Аренда? Чӣ аренда? Харидам ака. Э, муборак, муборак, муборак. Бовар ка, ҳамеша ҳами дар хоб дуромда будида, ҳамсояҷон. Бу дар борат як ду мисра шеър аз ёд кардам. Чӣ? Дӯстои азиз, мара ёд кунед, қарзҳои мара кам кам расшод кунед. Ҳамун феълан бо. Бо ҳам нешидани ака. Э зурида ака, ҳама нағзат мебинам, ҳами ҳамсоя ҳама нағзат мебинам. Раҳмат, раҳмат. Е и Мугамбо як гӯшиян. Е чӣ бача? Чӣ Мугамбо? Сози насрени соз. Раҳмат, мошин нав, э. Мошини нав харидӣ бо. Ҳо, нав гирифтам. Раҳмат. Акаҷон, соати 6 бега хонада маърака, отам гуфт нонхӯрӣ хабарш кун. Ҳами бега? Шит, раҳмат, раҳмат. Биё ака. Оя ҳамсояро намеги, ҳамсоя дар бадара аксариям. Отам гуфт Саъдиро нагӯ, дафшу гуфт мада маъқул нест мегам. Ассалому алайкум. Акаҷон, мумкин буд набуд. Наз. Худто дидам, хандам гирифт. Барои чӣ? Номи чӣ? Мугамбо. Бес нагӯ. Мара аллакай гуфтанд ки ҳозир Мугамбо меояд. Раҳмат, акаҷон фаҳмидӣ? Худат гуфтӣ. Ташаккур. Акаҷон, гӯш кун, ман солҳо шуд, моҳҳо шуд, тиҷорат да машғулам, шабо шаб дорам, пеш намерава кор. Пеши кор мегам бастагӣ, як бикшо акаҷон. Пеши кору ту бастагӣ, намора гуфтанд, як кас меояд, пеши корш бастагӣ. Хоб. На! Кушода шид аллакай, хеле кушода. Лекин барои кора кардан медонӣ чӣ бояд кард? Раҳа дидӣ, чораҳа навгузашти ку, ҳамун тарафда 4та, 5та, 6та, 7та, 8та дуконай, дукон. Ана муҷода як ҷода пирашки гарм, самбуси гарм мефурӯшанд. Як 4таи, 5таи самбуси, не, пирашки, пирашки гарм мегирӣ, меоӣ, гармиро чӣ мебарора? Гармӣ. Рафтем, намехандем. Тез ки, фақат тез, фақат илтимос. Ман худта нигоҳ мекунам, тез, тез. Гиҷо шуд мурдем. О, омад, омад, омад. Тез, тез, тез. Хоб, хай ба чӣ гап шид? Чӣ гап шид? Ҳам пирашки гарму гарм, ана раҳмат ба падар. Охир ман медонистам пеш ту меомадам. Бас мумкин нест. Гарми гарми раҳмат, раҳмат. Одами таҷрибадида инсон ягон вақт зиқ нашавад. Таъриф, таъриф меоваранд, таъриф кардан, таъриф раҳмат. Дака, дака, пеш кор кушода шавам. Як бор борам омадам, гуфтам, аҳа, хун хун. Ягон дона. Акай фолбин, хай ба мехри охи. Пеши кора кушода ки илтимос. Чӣ гап шуда? Корои туро Усмон ҷура. Корои худам 6 моҳ буд ки пеши кором баҳсагӣ буд, маҳкам буд, фаҳмидӣ? Як ҳафта буд худам ҳечи нахӯрда будам. Ҳарчи ки ҳам пирашкиро овардӣ. Агар не гишнагида мемурдам. Э Саъдиҷон, гап зан, зиндагиё чӣ ту? Зиндагӣ наст. Ҳамин пеш мо шустряк будум ака. Шустряк, а? Шустряк будум. Ҳамин хел футбол бозӣ мекардум. Баскетбол бозӣ мекардум. Асп пешканак мекардум. Асп ҳамин хел медавондум. А и тараф, у тараф мепуридум. Ака ин мошини нугу, мошин пешканак даку. Кок зоду, кок зодам, мегузашту мерафтум. Барои чӣ мерафтум? Ин хеле замони гузашта. Ҳозир мошинҳайкунӣ аспдавонӣ нест меҳозир? Охи компютерам сӯхт. Ин хеле бошад, гӯш кун. Ман ферма дорум, 1500 та мурғ дорум, трактор дорум 5та, ана 70 сар гов дорум. Бозии ферма. Рафтем компютери ман қати бозӣ. Акай ветеринарий мо дар ҳамиҷа будай. Акай соҳибҷон, узри зиёд ки шуморо нороҳат кардем. Ҳеҷ гап не, хона дуроем, хона дуроем. Не, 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 вақтум камтар, акай, мерам. Як гов харидам. Говои алави белегалов айку, докторҷон. Ҳам хеле харидам, хостум ки як 5-6 та гусола гирим да, ака. Беҳтарин ният, беҳтарин ният. Ягон насл гирем гуфтем. Ҳамин ҳамсоя буқои зур зур дора, буқара мебина, сар мекуна, худаш то қадда оғили зиндагӣ буқара нағз намебина. Барои чӣ гуфтум, ягон дард надошта боша. Хӯрданош чӣ хелай? Зур. Отала мехӯра ҳамаи чи, алаф, отала, пресс мрес, ҳама чира, эм, ҳамаро мехӯра. Овоз дорад гов? Мев мега. Ҳамин ята мев мега, тамом? Фақат танҳо камбуди ҳамин ки камбуди буқара нағз мебина, сир мекуна айхона буқора. Кай гирифтен гова? Я 15-20 рӯз шид. Аку Мугамбоҷон, пурсидана айбаш не, ин гова шумо аз ҳамон бозори моли деҳаи Сангимазор ку нахариден? Докторҷон, шумо аз куҷо фаҳмидед? Ман аянам бозор харидам. Янгетам ҳамун деҳадя. Бача, дар куҷо будӣ, қадар эфирда наромадӣ? Кам-кам эфирда мастему, масъалаи ҳамчиро хабар шидӣ охи. Тарабхона сохтем, садик сохтем, тезтайёр сохтем. Ҳар бега ба чоқе шаурмо мезанем. Дидӣ чӣ хеле бачаи тиҷурӣ? Якдам хабар намекунӣ, бирем бихӯрем. Чанд бор занг задам, ки Саъди овони ай хориҷа наисондагим, занг мезадам, киштагӣ мега. Хай, худ медонӣ ки телефону невзоня. Э, телефон, телефон! Телефон! Саъдиҷон! Мугамбоҷон, телефон! Телефону дузидам! Саъдиҷон, ай пишти моли дунё надав! Мугамбоҷон! Ай пишти моли дунё надав! Телефон, Мугамбо! Ай пишти моли дунё бо мегум касе. Саъдиҷон, касе ай пишти моли дунё давид, обрӯ наёфт. Ай пишти моли дунё надав, моли дунё арзиш надорад. Падарти раҳмат, Мугамбо, офарин! Ором шав. Офарин, офарин! Инаи телефони ки? Ай худум. Телефони кира дузидам ба? Ай тура? Кивай? Салому алайкум, бародарҷон. Мо назоратчии барқӣ Усмонов. Саломатӣ, хуб ҳама. Хизмат кунем? Вай, як ҳамун учучиктона медидем, бародарҷон. Ҳисоб вақт ҳозир гап нест. Биёед шумо, биёед, биёед, биёед. Саъдӣ, биё, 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 биё. Ина, ина, ҳаминҷа ҳисоб кунӣ. Э, қанзан, э, ако, қанзан, э. Якта стул биёр. Охирон чеки шумо ҳами? Ҳа, охирин ҳаст ҳаминҷа. Шумо да боварӣ ҳаст? Саломат бошед. Боварӣ ҳаст, боварӣ. Рости гап. Ном фамилия чӣ буд, ака? Али мо Собитов, Бозорали, Бозорали Собитов. Ина Собитов. Ягон хел шикоят надорем, ҳамаш соз. Саломат, хуш омадед. Саломат шуд. Ман бояд 700 та хоҷагӣ кардам. Э, зинда бошед. Як вақт дадам ба як якташон аз ҳамин Файзобод овардам. Ин ҳамин меваҳош калон калон, ана ҳаминҷа да гелос будан ҳаминҷа. Баъд ҳаминҷа офтоб ки камтар нарасид, ман гуфтам яка, яка. Усмонов, гӯш кунед. Ҳамина ҳамаш соз, ҳамаш инҳо беҳтарин, инҷа ягон проблема нест ку? Ки ҷош беҳтарин, акаҷон? 7 линии дуздӣ доред шумо. Шарм намекунед? Шумо ай қонуни охирон хабар доред? Усмонов, Усмонов, гӯш кунед. Шумо аз чорчӯбаи қонун берун баромадагӣ. Ин хеле камтарак не, 4 метр берун баромадагӣ. Ҳама симои шумо дуздӣ. Эй уста, ба ҳама тараф дуздӣ. Шумо медонед чӣ гап мешавад? Шуморо аз 6 моҳ то 2 сола пушти панҷара мекунанд ё 135 ҳазор сомон ҷарима. Усмонов, кори шӯхӣ бозӣ нест. Гӯш кунед. Ман бояд занг занам. Занг назанед. Усмонов, ман агар занг занам, сардори илтимос, акаҷон, халал нарасонед. Ука, укаҷон. Ин масъалада ман занг назанам, медонед, маро пушти панҷара мекунанд. Кори шӯхӣ нест. Барака ёбед, охи шумо чӣ? Усмонов. Алло. Алло. Усмонов, Усмонов. Балотона гирам, укаҷон, барака ёбед. Алло, мо дар маҳаллаи Чорчанор, дар хонаи рақами 42, хона Собитовҳо. Вай, медонед чӣ? Ё ҳамин хонада, ҳамин домкоми ҳамин маҳалларо ҳатман шумо занг занед, илтимос. Ҳамин масъалаи ҳамин хонада як ифтихорнома тиям. Аҳсан ба ин хонадон. Ягон хатогӣ надорад. Ай рӯи чорчӯбаи қонун ягон линии барқу дуздӣ нест. Ҳамаро сарфакорона истифода мебаранд. Қоидавӣ ҳама. Қоидавӣ. Ташаккур. Зинда Сало кам нашавед, укаҷон. Илоҳо, аз ҷаннат худо хоҳад шумо ҷо мегиред. Барака ёбед. Аллоҳу акбар. Усмонов, шумо. Бачи дада. Дада? Чо када ита табтон хирай? Табам хирай? Э, бачи дада, шӯраҷони дада. Коргари барқ омад, ҳамон сумаша додему. Ҳамин моторро як кушода ремон кунам гуфта будам, хай моҳи дига. Ҳамин кай ки меоянд, дада, сумете, барқчида. Кай ки меоянд, сумете шумо. Хай, яку дига илоҷ надорем охи? О, намеша, дадаҷон, ҳамин ранги дигаро қонунӣ кунем ҳамин света. Э, бачи дада, бачи дада, шӯраҷони дада. Ҳамин хел мекунем, бачаҳо, ҳамин хел мекунем. Ҳамин хел кунем, назаям. 235 меша, меша, меша. Ман дидам ки почка чиай. Арҷиманида гузар, арҷиманида гузар. Э, қандота бизан. Э, шери ҷаён. Кани, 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 кани. Арҷимани, ҳа. 1, о, ана, 2, полни, полни, 3, 4, 5, боракало, 6. Бача яка. Ассалому алайкум, ҳамсояҷон. Э, Садиҷон, нази, сози, саломатиён наз. Тинҷи коро наз. Тинҷаи авсрида. Ҳамон вағвағи янгата мешунавӣ ҳамон этажда. Як хел қати ман ҷанҷол дорад. О? Вай мега ки ҳамин равғаноя мега мардак гум кун, ов кун. Охи. Ина 50 сум додам ҳамин мугам бора айтани ман арҷимани зайсайд. Ин хеле ҳисоб намешавад. Хам шав. Мезанад борон ба шиша, мезанад борон ба шиша, мезанад борон ба шиша, қатра қатра. Ассалому алайкум, ассалому алайкум. Тор солди шери дада. Сози, асади комади? Овардан, дада. Овардан? О. Ҳамун Собири кал овар. Э, барака ёвад. Ҳамин Собирҷон саадик де ягон фарзандаш унҷа нест, лекин ҳамин барои хотири ман мерадам унҷа. Э, қандота бизан. Соат чанд шуда бошад? Э, телефонро гир, инҷа телефона дастам тарай. Эй, чикор кардӣ? Телефон гир гуфтам охир. Девона, девона. О, соат 7 я? 7. Ҳамин фикр мекунам ки бачаем, мо бачаем. Ҳамин фикр мекунам ки ҳамин пули ман то охири умрам мана ҳамин хел мерасад. О, чӣ? О, ҳамин хел. Худ мо пул дорем, ҳа, дада? Шумо пул бисёр доред, ҳа? О, ба чида намеге, бо ҳамсоё мегам пул надорем, дада ит пул надорем меге, ку ҳамсоё. Гӯш кун, гӯш кун. Ҳамин пули ман то охири умрам мерасад. Агар ҳамин бегаҳ соати 10:20 мурам. Барои чи ҳамин хурӯз ку хурӯз? Саҳар барвақт овози баланд хати дод зада мехезад. Одамо не? Ҳамин саволатам бинда. Ҳамон хурӯз бечора ай ману туя дида пухтатарай. Ҳамон вақте ки ҳама хоб дод мезанад. Ана баъд вақти мокиёно ки бедор шуданд, бечора хурӯза овозаш умуман намебурояд. Фаҳмидӣ? Ама нафаҳмидам. Ҳамин ранги ману очата. Рафт, хӯрока биёрад, тез, тез, тез. Ташта монда мехӯрем. Кие шумо чӣ мекунед хоним одам? Акаҷон хӯра, акаҷон хӯра. Илтимос боза вақта бедорнак саҳар мефаҳмем. Саҳар ҳамаша мефаҳмем. Хобои хуб. Мардан? О мардан! О бихе гова дизидиян? Чӣ? Гову дизидиян? Э дар хона ҳичи намон, ҳамара дизидан бурдан. Э бихе? Вия, дар ҳақиқат ӯ бачаҳо рост мегуфтиян. Ассалому алайкум. Сози ака, тинҷи саломатиён ҳастанд. Ҳамри мо ораи дурустӣ дами таи содагӣ фақат э хирсандӣ айда. Муборак бошад. Раҳмат ака. Ҳар одам, ҳами тер одам меояд, ҳама меояд хирсандӣ ко. Яке одам, яке одам гулдаста қити мера, яке одам хе чӣ шид ака, янга чӣ тавонад кард? Бача, бача. Э муборак шавад, муборак шавад, муборак. Ай шумо чӣ ака? Дугоник? Ай ҳами шумо? Умро чо кадай? Э муборак, муборак, муборак. Э ки чӣ ном дошт ҳами изани чӣ ном дошт? Шигар шудаи манижа. Ки Райҳона? Овардам либосот, либосото овардам, як дута симитан гирифтам. Занаҷон, муборак боша. Молодец. Итроӣ мекунам озӣ. О, як кас қитроӣ мекунам, месесам. Ҳамо тилло чалара гуфтум ку, мехарам та. О, нигоҳ кун, гудакоро хушу, а? Мунча кадан гайна. Манижа, чӣ шид охир? Э, ами акам, жимю. Яка. Яка. Родон боло да, ту поёни чӣ нигоҳ дорӣ? Родон боло да охи? Аху, зана шумо да боло. Зани ма кало дест назад. Чӣ? Манижа! Раис, тинҷаи саҳар барвақтӣ ҳамра ҷеғ задем. Муҳтарам Мугамбо. Лаба раисҷон. Ошпази ҳамин тарабхона, ҳам ту? Ошпазен шумо? Ошпаз, ошпаз. Соати 21:00 гирди вай трубада чӣ кор мекунад? Трубаи рақсида. Раисҷон, ҳамин шонам камкам хӯрид, дам турба шакидам, бахшиш. Шона дар сарат монад охир. О, мо раққоса дорем. Ҳамон бармена ё, бармен ку? Бармена ҷеғ зан инҷа. Дилшодҷон? О, Дилшод! Раис файро дора, раис. Ассалому алайкум, раис, созе, тинҷе. Инҷа биё, инҷа биё, инҷа биё, гӯш кун. Раис, тинҷе. Худоро шукр кун ки хола бачами. Набошад ду пояд аз ҳаво мебиёд. Ё ҳаво аз по мебиёд, аз куҷо меояд? Бишин! Бест инҷа. Лабай, раис. Чӣ да арақ да об қуш мекунӣ? Ҳа? Намешад ки об ба арақ қуш кун, одам шав як бор. Барои чӣ дина? Аз камера дидам ман. Барои чӣ клиентҳо ҳамаш калавида, калавида ба зур, ба зур меравад? Барои чӣ? Чӣ ҷавоб медиҳад? Сабаб? Раисҷон, ҳамаш айби Дилшод. Бо Дилшод? Дута панҷ литра спирт оварда дар пеши деги ман мондай. Ман оби магазин гуфта дар ош рехтам. Э бар! Ай ҳамин саҳарии барвақт то соати 24 чеҳра бояд кушод, ханда. Доимо ханда. Ту наханд. Ханда бошад, фаҳмидӣ? Хушмуомила, хушгуфтор бошед. Қатъи мизоҷон меҳрубонӣ кунед. Ҳамин мизоҷ аст ку, чӣ гапе ки гап занад, ман розӣ, хуб шудааст. Кани Мугамбо? Ман розӣ, хуб шудааст. Хуб шудааст. Ман розӣ, хуб шудааст. Раис? Лабай. Комиссия мебиёд? Комиссия намебиёд. Комиссия омад рафт. Санстанса меояд. Дамата гир! Кадом санстанса аз забонат шамол барад? Янга меояд, раис, ба фикрам. Дамата гир, дамата гир, кадом янга? Дуюмуш. Нагу дуюмаш! Э, ҳамин хел агар бармин бошад, душман дар кор нест одам. Мебахшед. Рафиқо, мақсад як. Ин дута шуд. Як мақсад. Мо бояд хӯроки динагира фурӯшем. Раисҷон, яке ҳамон кас отравить шавад. Е, барои ана ҳамон гуфта истам ки ханда кунед, аз мо набинанд. Марамат кунед, марамат кунед, марамат кунед. Э, рости гап. Балото нагирам, ин рӯзам мешудаст, а? Бовар кунед, ҳаминҷа бисёр тарабхонӣ хуб ай ҳаминҷа. Ҳар рӯз ҳаминҷа даём ман. Бисёр меёна инҷа? О, ҳар рӯзи худо ҳаминҷа ман. Пешхизмат. Лабай, раис, хуш омадам. Хуш омадам ба тарабхонаи мо. Дӯстам. Лабай. Имрӯз мо бо ҳамроҳии ёрам инҷа меҳмон. Хуш омадам. Бовар кунед, тамоми инҳо медонед чӣ хел хӯрокҳои болаззат доранд. Эй, як стакан об. Ҳозир. Як стакан об? Ин нағзбинитон, меҳру муҳаббатон, ин тарабхона овардагитон барои як стакан об буд? Ҳамин ҳаёт ба як бор мебиёем. О, пешхизмат. Лабай раис. Аз ҳамин об як сатил биёр. Ҳамин чойи талх дам мекунӣ ту. Ҳам пастаян ҳамин чойи ту талх. Охтонам хеле чой мехӯрем, марда. Ҳамин айдасти ту ягон бор чойи ҳамин чой нанӯшидиам ман. Ҳамин Баҳриддинам кори соз карай. Чо када Баҳриддин? Як духтари 18 сола ки гаштаистай. Э, не. О, ина Дина бечора беморхона фуромадааст. О, Дина ма дар бозор дидим шунаку. Ана, занашам дидай. Ассалому алайкум. Э, шери дада, шери дада, табрикат кунам. Табрик, табрик. Чанд, чанд, чанд? 10. 10. Э, номбардори падар қандота бизан. Ака Худо агар хоҳад, ина ин мактаби миёнаро хатм мекунӣ, тамом мекунӣ, имтиҳонҳоро месупорӣ. Бо чанд тамом? Як дона дига. Ана вайшам месупорӣ бачем. Ана баъд мерай хонданӣ. Адвокат, а? Давомдиҳандаи кори падару бобо. Не, рости гап дадаҷон, ман медонӣ як фикр кардам, ман ҳамин баъди мактаби миёна гуфтам институти санъат равом, факултаи овозхонӣ, ҳофиз шавам, сароянда шавам. Кадом сароянда? Сароянда мешавӣ ман сари ман? Гап зан, қати бачат гап зан. Набошам, дадаҷон, навозанда. Чӣ? Навозанда. Мехоҳам ки навозанда ҳофизо қати. Ҳозир аниқ ҳамин чойник қати мехӯрӣ. Бобо калонат адвокат буд. Падари ман адвокат, мара калон кард ба вой расон. Ман адвокат шудам, падари ту. Падари туя хононда адвокат кардам. Ин ҳозир кокриста, айболи дела кокристай. Адвокат мешӣ. Гап зан қати. Хай бачаам, ака худат медониву дадат. Бес, ман худам мефаҳмонам. Инҷа биё бачам, инҷа биё. Гӯш кун бачам. Ина мактаби миёнаи хатм кардисти, фаҳмидӣ? Ту одами калони, як чиза мефаҳмӣ, фаҳмӣ. Гӯш кун мара. Наз гӯш кун. Пахта надорӣ, пахта. Пахта надорӣ? Надорӣ пахта? Пахта надорӣ? Гӯш кун. Мара гӯш кун. Гов, модагов истодагиай. Модагов? О, истодагиай. Ҳамун сарояндае ки ту мегӯӣ, ай шохаш қапида тарафаш кашола дорад, фаҳмидӣ? Навозанда айдумаш қапида уссу кашола дорад, фаҳмидӣ? Ҳамин вақт адвокат куҷода? Байни ёда адвокат нест ку дада? Чӣ хеле нест? Адвокат шир ҷӯшида истодае. Камтар қадам мон, занакҷон, камтар қадам мон. Чароға кай, чароға кай? А, бачам, чароға кай. Зардо. Ана баъд ай мағоза медрои, як мева майда чӯйда мекунӣ. Во, дада, дада. Дарахт ая? Дарахт, дарахт. Вай занаш бисёр сергапай. Ҳамин ҳаракат кун ки як қанду хампет. Дада, дада. Э, ҳа. Мошин ая, мошин. Мошин, мошин. Ана баъд як ҳаракат кун ки дада, дада. Алаф ая, о, кати алаф. Дамат бигира. Иқа савол бисёр метӣ? Э, ман ба тези ба сарат мезанам, мемрӣ. Э, мон кӯдак як чи фаҳмад? Охир, савол нест, як чи нафаҳмидагиша бояд фаҳмад. Бачам, гап зан. Дада, дада, чӯ, а? Ана и чӯ, рагар. Ассалому алайкум, акаҷон, нағзин сӯзӣ? Саъдиҷон, биё, биё, чӣ хеле созӣ? Раҳмат. Футбол чӣ шуд вай Малдиви хати? 3-0 буридем. 3-0, а? Ҳозир ман калидата ёбам. Ма. Худо танҳоӣ? О, тохием, тохием. Нағму дутор накумада. Не, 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 танҳо. Ма, имтиҳон ба тайёр шавам ма. Ман, раҳмат. Ассалому алайкум, шумо нағзед, тинҷӣ акаҷон? Ва алайкум. Барои шумо тӯҳфа овардам. Ин ман ба? Бале, бале, бале. Э, барака ёб, барака ёб, кам нашав. Раҳмат акаҷон. Ҳамин манижара мумкин а? Нест манижа. Муҳайёра чӣ? Нест муҳайё. Гӯш кунед, чорум этажда 32-юм хона. Фарзона. Нест Фарзона. Нест? Ё куҷо рафта бошам? О, инҷа хобгоҳи мардона. Абдулатифа ҷеғ занам ме аз чорум хона. Ассалом, фармоиши шумо. Раҳмат, апаҷон, раҳмат. Э, пешхизмат. Лаба? Бахшиш, хоҳарҷон, шумо одамро усал мекунӣ. Чӣ овардӣ? Чанд порс овардӣ? Як порс, ака. Ма дина омадам, як табақ гӯшбирин овардан, як порс гуфтам. Дина дар куҷо шида буден, ака? Пеши тирезада. Вай реклама, акаҷон. Бо иштиҳои Ака, илтимос, бикапиш, бикапиш, ака, бикап, сариш нате. Ака, илтимос, бикап, сариш нате. Биё ёрдам кун, мардам. Ака, сариш нате, ака. Бикап, бикап. Ака, илтимос, бикапиш. Илтимос ака, яка. Мо ина қапидем акаҷон. Акаҷон, хонаи мара ду зада, ман милесора фаҳмонда. Бақа, бақа, бақа. Мабодо агар ҳамин шумо ҳамин чизое ки гиё худам тайёр кардагим лозим шуд, ҳатман дар ҳамин рақамҳо бинависен, занг бизанед. Ассалому алайкум. Акаҷон, назар созе. Ака биё. Назар акаҷон. Акаҷон, хуби, саломат. Марҳамат, боло бигзар. Рости гап, не, мерам, сресову мерам. Ман ҳамин адресҳои шуморо аз интернет гирифтам, рақамҳои телефона. Бале, бале. Ака гуфтанд ки ҳамин шумо табибен, одамро фарбе мекунед, дар ҳақиқатан ҳамин дорои шумо одамро фоида мекунад. Бародарҷон, ҳамин дорое ки ман худам гиёҳӣ тайёр мекунам, одаме бигӯяд ки не, ман мехоҳам то саҳара фарбе шавам, ман то саҳара ҳамин дору тайёр мекунам, фарбе мешавам. Барои ҳамин ки ака ҳамам хароб мешавам. Барои ки мо авлодан ай гудикамон ҳам хеле харобем. Ака, ҳам 200 кило ҳам мешин. Э, не. Ака, чизе ман гуфтам, ҷавоб мегӯм, 200 кило. Ин ҳами ҳам дору акаҷон. Ҳами, а? Ҳами дору. Ина ба ин қошуқ ду та, як та пур хӯрдан мумкин нест. Мумкин аст ки зарар кунад. Мақсад ин қади ним қошуқ, ним қошуқ мехӯрӣ. Не ки ман барои боварии шумо ду қошуқ мехӯрам, саҳар биён результата бинед, ман чанд қа фарбе шидам, баъд бихаред, мешавад? Хоб акаҷон, Не хоб. ки ҳатман биё. Ме миём, миём. Ман мумкин нест дута хӯрдан. Гӯш кун акаҷон, саҳар биё, мара би чанд кило фарқ кардистам, ба бихар, майли? Хоб акаҷон, хоб. Хоб. Ҳазор раҳмат. Ҳатман биё. Ҳазор раҳмат. Дар ҳақиқатан табиби зур будед шумо, раҳмат. Ту шида хӯрдум ки бовар кунӣ. Хоб, раҳмат акаҷон, хоб, хоб. Чой мехӯрдем? Не, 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 раҳмат. Кия? Ассалому алайкум. Салом алайкум. Мугамборо мумкин ака? Ман Мугамбо. Чӣ хел? Дина назди ту ду қошуқ бисёртар хӯрдам ку дорура.